امروز برای خانه خرید آمدم و давоми видеои гузаштаро нақл мекунам. дар ана ҳаму кӯдакимам тамошобинам ма дар мактаб бениҳоят духтараки аълохон будам. новобаста ки ма 10 сола будам, очама ёрдам мекардам дар бозор, ма сардори синф будам. дар мактабмон дар ҳама ҷамъомадо баромад мекардам, будем ки баранда будам. дар ҳамаи олимпиадаҳо аз тарафи мактаб роӣ мекарданд, аз тарафи спортам ҳама вақт рақами 1 будам дар мактабам. ва яке аз орзуҳои ма ҳамин буд ки ҳама вақт ма намуна бошам, ҳама вақт бигӯянд ки Саида молодец, то нест. ҳама вақт аз худам уверени будам. новобастае ки ма як духтараки мегем хурдака ки будам ки бо дар бозор корҳои мардонагариро мекардам. ҳангоме ки очаи ма ай гипрозем ва саховат бор мехарид, соатои 3:30-4 саҳар мара қатиш мебурд. очам бор мехарид, ма дар як ҷо мешудам, бораи очама нигоҳ мекардам. ва дар троллейбус мо то бозорчае ки савдо мекардем меовардем. баъзе вақтҳо троллейбуса свет мемард. Айсултони Кабир то пеши цирк мо бороро ручное мекашидем. И албатта қиин буд, осон набуд, лекин ма фахр мекунам ки аз чунин зиндагиҳои мушкилиҳои зиндагӣ баромадам, тоқат кардам ва ба из рӯзҳо расидам. ҳоли и як гала история дора, иншоаллоҳ бо давомшам барои шумо нақл мекунам. ҳангоме ки ман 9 сола шудам, шаҳри Русия омадем, шаҳри Новосибирск. пеши бародаром омадем. ва ман 1 соли дигар дар Россия кор кардагиам. аз сабабе ки ман ай кӯдаким кор мекардам, дар оилаи мо хе набуд ки ман бояд кор накунам. Ай кӯдаким кор мекардам, дар назорати акӯҳом будам. вақте ки мо бепадар калон шудем, чӣ хеле ки дар навори гузашта гуфтанд, мо бераҳа калон нашудем. мо дар болои сармон 4 падар доштем. бародарои мо ҳамчун падар мо буданд. бародари аз ҳама хурдим, ай ма 10 сол калоним боша 30 сол, ҳамчун падар буданд. мо беҳад аз назари чашми акӯҳом метарсидем ки дар ҳаётшон акӯҳом да мо даст бардоштагӣ нестанд. ҳамин як нигоҳшон барои мо басанда буд. ва болои мо аз ҳурмати очам ҳатто бигем рӯша нигоҳ кардан наметонистем. ҳол куҷо боша ки ҷои бигем як роҳи бераҳагӣ гаштанд. ай сабабе ки мо бисёр кор мекардем, барои дугонабозӣ дар кӯча бо як кӯдакҳо бозӣ карданам мо дидагӣ набудем. сабабе ки ҳама вақт меҳнат мекардем, дар бари очамо будем. ҳоли бо мумкин фикр кунем ки моро маҷбур мекардан кор кунем. Не, ҳамаш ба хоҳиши худмон буд. зиндагӣ ки сахт буд, мехостем ки очаҷонмона ёрдам кунем. бо давомша интизор